салом алейкум дӯстони азиз ва ҳамкорони гироми қадр, тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаед. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯза мавзӯе ки мехоҳам бо шумо суҳбат намоям дӯстони азиз, ин фаъолияти корӣ кардан, бизнес кардан дар ширкати Faberlic аст. чӣ хеле ки шумо медонед, пас аз 5-6 наҳор мо ана ҳамин даромади настаниконамонро нишон медиҳем барои шумо ки фаҳмед ки чӣ қадар дар ширкати Faberlic мешавад ки даромади калон ба даст биёред ва шумо низ дар ана ҳамин ширкат фаъолияти худро шурӯъ кунед, пешравӣ намоед ва соҳиби даромади калон шавед. мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки аз шумо дар ин бизнес, дар ин фаъолияти корӣ танҳо хоҳиш лозим ва ҳаракат кардан лозим. агар шумо хоҳиш надошта бошед ё ин ки фикр кунед ки инҷа ба мебиёед ҳамаи корро ба ҷои шумо мо мекунем, хато мекунед. хеле одам хубаш Faberlic фаъолият накунад, чунки бисёриҳо хеле фикр мекунанд ки Faberlic мисол гӯё ки пул дар дарахт кашол омада мечинем. хел не, инҷа ба меҳнат кардан дар кор, инҷа ба ҳаракат кардан дар кор, заҳмат кашидан дар кор, то ин ки соҳиби даромади калон шавед. ва барои ҳамин ман мехоҳам дӯстони азиз имрӯз барои шумо як чизро қайд намоям ки дар Faberlic даромади калон гирифта мешавад. дар Faberlic соҳиби зиндагии хуб сохтан мешавад, аммо муҳим шумо бояд ки хоҳишу ҳаракат дошта бошед. агар ки хоҳишу ҳаракат надошта бошед, пешравӣ дар ин бизнес намешавад. тамоми инструментҳо, тамоми донишҳое ки мо барои шумо медиҳем барои пешравӣ карданатон, барои бизнесатонро пеш бурдан, ҳамаи ин инструментҳо барои шумо ройгон аст. аз тарафи лидерони профессионал шуморо мо роҳнамоӣ мекунем, ҳамаи чизро меомӯзонем ва аз шумо танҳо ин инструментҳоро гирифта ҳаракат карда пешравӣ кардан аст. дӯстони азиз ва тамоми одамоне ки мехоҳанд дар ширкати Faberlic фаъолият намоянд, ман дар ҳамин рақамҳои зере ки дар видео мондаам дар WhatsApp нависед. мо барои шумо тарзи дурусти фаъолият кардан дар ширкатро меомӯзонем ва тамоми одамоне ки пеш дар ширкат масалан 2-3 сол пеш фаъолият мекарданд ва дигар аз сабаби он ки коршон пеш нарафт ё ин ки онҳо бо ягон чизе рӯбарӯ шуданд ки дигар нахостанд ҳамин бизнеса пеш баранд, ба ин одамон ман мехоҳам пешниҳод кунам ки ин Faberlic ки мо пешниҳод мекунем, ин дигар Faberlic аст. мо дар инҷа шуморо меомӯзонем ки бе фурӯшандагӣ, бе ягон фурӯшандагӣ, бе ягон хона ба хона гаштану бор фурӯхтан, шумо метавонед ки аз хона набаромада бизнесатонро пеш баред ва соҳиби даромади калон шавед. ва имрӯз дӯстони азиз гапа дароз намекашем ва мехоҳам барои шумо нишон диҳам даромади настаникони бузургамонро дар моҳи гузашта. бинед азизони дил, Ҳафизов Алишер аз рӯзи 1 октябр то рӯзи 31 октябр даромад ба даст овардан аз ширкати Faberlic дар моҳи гузашта 103446 сомон. 103446 сомон. ин танҳо даромад аз ҳисоби офиси шахсӣ аст ва боз даромаддо ки мешавад аз ҳисоби гурӯҳи корӣ. ина ҳамсарашон Апай Фарангизҷон даромадаша барои шумо нишон метиҳам. ина бинед, Ҷаъфаров Фарангиз аз рӯзи 1 октябр то рӯзи 31 октябр даромад ба даст овардан 61766 сомон. дар умум агар ҳамин маблағҳоро ҳисоб кунем, мешавад 165000 сомон дар давоми як моҳ. дар куҷо ҳамин хел даромад ба даст оварда мешавад? мисол настаникони мо барои ба ин қадар даромад баромадан бисёр меҳнат кардан, ҳаракат кардан, лекин ҳамин даромаде ки мегиред аз Faberlic, ҳамин даромад ба ана ҳамон меҳнату ҳаракати шумо меарзад. масалан дар дигар ҷо агар шумо ҳамин хел чӣ қадар зиёд фаъолият кунед, маоши шумо чӣ қадаре аст ҳамон меистад. зиёд кунанд, агар 100 сом, 200 сом ё 500 сомон зиёд мешавад маоштон. аммо Faberlic агар чӣ қадар шумо бисёртар кор кунед, меҳнат кунед, даромади шумо бениҳоят калон мешавад ва шумо аз ҳамон даромадтон қонеъ мемонед, барое ки бениҳоят пули хуб метиҳад ширкат барои шумо. ва барои ҳамин дӯстони азиз, мехоҳед ҳамкорӣ кардан, мехоҳед пешравӣ кардан дар ҳамин
рақамое ки дида истодаед дар зер менависем ва тамоми одамоне ки шумо мехоҳед ки ба ин бизнес даъват намоед ва мехоҳед ки дар ширкати Фаберли фаъолият намоянд, видеоро ба онҳо равон мекунем, лайк мемонем, поделиться мекунем ва фикрҳои худро дар зери ана ҳамин навор менависем. ба ҳамаатон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор ва амалишавии мақсадҳои бузургу некатонро хоҳон ҳастем. саломату сарбаланду муваффақу комёб бошед.